аз тараф ки намедонам истифода мебарам намешон ки кам истифода мебарам барое ки мумкин мо ба шароит нест ака ки шароитами заводи сохтан ака боигарӣ гуфтагиҳои моро киё истифода мебарам пулдоро кадоме пулдора мезана тон қати 60 тону 70 тону оварда истифода мебарам. Нерост дига ба ин саволи шумо ҷавоб додан наметонем, бо ин ки мо хабар надорем дар бораи ин. Сказать правду будет неприятности. Схитрить, как все молчат, тоже как бы нет. Не знаю, лучше я промолчу. Давлат ба фикри мо истифода мекунем. Истифода мекунем, халq мечара гача. не просто сигар чӣ тавр истифода шудани боигариҳо ва бо кадом мақсад истифода шуданашон бояд мақомоти ҳокимияти давлатӣ чӣ маҳаллӣ бошад чӣ мақомоти ҳокимияти марказӣ бошад ба халқ ҳисобот диҳад. Халқ бояд ки аз ин тарзи истифода будани неъматҳои моддӣ бохабар бошанд. Я даже не знаю, честно говорю. Но я знаю то, что народу все принадлежит. То ҷое ки маълумот дорем ҳатто гиёҳҳо растаниҳои хусусиятҳои шифоӣ доштаи Тоҷикистон низ ба таври қочоқ ба беруни кишвар фурӯхта мешаванд. ҳатто коркарди тилло низ имрӯз кишварҳои хориҷ чашм ало карда имрӯз баъзе аз онҳо ширкатҳои хусусии худро ҷорӣ карда имрӯз мавриди истифода доранд. лекин ман фикр мекунам ба манфиати Тоҷикистон намешавад. давлат худмон ба фаҳм вай фоидаи кандамиё ки истифода бурданаш қиинтар. барои чӣ қиинтар? барои он ки мисол гем ҳам специалист надорам. медонам ки баъзе компаниҳои чикади ҳамкорӣ мекунанд дар Тоҷикистон компаниҳои дигар давлатҳо ки мисол барои кор кардан ҳам хеле чиҳо ҳастанд. Есть полезных ископаемых, хорошо. Мы знаем, что есть залежи нефти, но очень маленькие, что разработка очень дорогостоящая, потому что у нас нет дорог для того, чтобы добраться до наших полезных ископаемых. Поэтому нужно развивать инфраструктуру для того, чтобы можно было то богатство, которое у нас есть, его получить, и причем не так дорого, иначе у нас именно разработка будет стоить дороже, чем то, что мы добудем.